блогери шинохтаи суғдзамин. شما حضور منو دعوت کردید نظری مردم به نمودگی ҳамин ҳолатро дилгир намекардин шумо як ویدیوشونو میبینم بعد همون آدم کردی بعضی وقت زیخ میشدن بعضی وقت خیلی вобаста ба қаду басти шумо قدی پستم یک تا همین چیز به مشکلات پیدا کردم چند زنه تایمی بچه تایمی قدر چند چخه аниқ карда гӯем алишерҷон қади шумо 1 метру чанд сантиметр روی حساب کتاب خودم 2.5 سانتیمتر عقلم رسو همه جا هم کار میکنن یکم بیماری سخت نیمه دخترک بود قدش بلند як сторисии шумо чанд буд 1.4 میلیون образи рамаҷон пурра рӯйбар дорад رحمت جان ها؟ جیغ زدید می؟ نه من یه بار همون کاره کده میبینم бинандагони азизу арҷуманд боз ҳам рӯи экрани шумо ҳастем бо нашри нави барнома бо меҳмони нав қабл аз оне ки гӯям ки имрӯз дар меҳмони мо ман бояд аввал вазифаи худамро иҷро кунам ки ин ҳам бошад албатта ёдовар шудан аз сарпарасти кулли барномаамон ки ин албатта бонки имон интернешнл аст ин бонк дӯсти наздики молиявии шумо ки мушкилоти ҳамаи молиявиятонро осон менамояд ба он хотире ки шумо аз ҷои нишастатон мушкилотҳоятонро осон намоед ман албатта истифода бурдани барномаи имонлайнро тавсия медиҳам ки ин барнома воқеан ҳам мушкилоти молиявии шуморо осон мекунад яъне ки шумо аз ҷои нишастатон метавонед ки маблағи барқро супоред маблағи телефон интернет ва хулас ин барнома 200 намуди хизматрасониро дар бар мегирад ҳангоме ки ворид мешавед ба мағозаҳо ҳатман харидатонро бо имонлайн ба сомо расонед зеро ки ба ҳар як харидатон 1% кешбек мегиред барои зеркаш намудани ин барнома аз ана ҳамин QR-код истифода баред имрӯз бори аввал дар меҳмонии мо блогери шинохтаи суғдзамин ба гуфти худаш ҳам бори аввал ба барнома ширкат намуда истодааст дӯсти азизи мо алишерҷон султонов ассалому алайкум السلام علیکم хуш омадед سلام علیکم همه دیداس همه نه هر شد دیداس که باشتا میفرم یک پایین بیام نگاه کنید تا ممکن واخوری با شما بودم و علیشه رحمه اکا التماس نزنید پرابلم میشد اکا التماس چه پرابلمه؟ اکا انجام هم نو همین دست پشت که بوان فهمه حد موی میکشن اکا اینجا بیا بلارنگ اینجا بیا بار اینجا بیا بلارنگ یه پدر خود برام اینجا بیا سرچیزی خیلی اسمه یکدام سرچه جیمشی تیان شویم وای سفرم аз омодари шумо албатта хурсанд ҳастем як саломи гарму ҷӯшони шумо ба онҳое ки шуморо мешиносанд ба онҳое ки обуначии шумо ҳастанд ба онҳое ки тавассути ютуб канали мо шуморо тамошо карда истоданд марҳабад السلام علیکم بینندگان عزیز یکمین اول سلامی جوشانی من گفتی زبان خدا ما کردی به پادشکانی کانالی محمد خان احراری دویم به پادشکانی خودم ده саломат бошед умуман эҳсосот чӣ гуна аст масалан бори аввал дар барнома ширкат варзида истодаед مثلا شما حضور منو دعوت کردید که من دیگه خیلی احساسات که اومدم که яъне манам звезда шудагӣ будиам یعنی نظری مردم به نمودگی یکمش با احساسی خیلی سوال ها می آمده باشد мардуми хуҷанд гӯем шуморо аз стендап шинохтанам ба фикрам аввали пайдоиши шумо аз стендап буд то омадан ба ҳамин лоиҳаи ҳаҷвии телевизионии стендап шумо бо чӣ коро машғул будед کار عیبش نیست همه کاری که میکند آدمیزاد برای زندگیش نقص گذاشتن یک بوده نانش یافته یا خوردن من راستی گپ دهقانی کردگی деҳқонӣ ин касби меросӣ яъне ки падару модарам ҳамин корро кардӣ машғул мекӣ نه پدر دهقان نیستن و وقتی که من یک چیز به ذوق میکنم
ман якбор ҳамун кора карда мебинам. чанд сол бо ҳамин деҳқонӣ машғул шудед? 8 сол. 8 сол. ин баъди хатми мактаб буд? Не, баъди хатми мактаб набуд. Ман донишгоҳ университет даромадам. Дуюм курс будам ба фикрам. Дуюм курс будам. ҳамин чиза сар кардам. аввал 1 гектар, 2 гектар то 15 гектара шафтолу майдон ё пиёз ё пахта ҳамин коро кардӣ машғул будам. баъд 8 сол боз шофири ман мошинам буд. забони худомо ки лабоча. лабочаам буд. ҳай карда мегаштам. баъд вай мошина ба дига мошин иваз кардаму таксистӣ сар кардам. баъд ҳамон вақти худаш бо завқи заправка ва кор кардан чихе ман бо ҳам хе завқ омаду ҳамон заправка кор ба дар омадам. ҳамунҷа вақтҳои холигим ба интернет тамошо карда мешитему. баъд ҳамин стендапа барномаҳоша дида завқи саҳна баромадан гирифт. дар вақти оиладор шавем баъзе қати падар модар хостгориҳо мерафтем. воқеаҳои на аҷиб мешудда. аз кадом сабаб? асбобе ки қаду бастам паст. кӯрпат ба нигоҳ карда по дароз кун мегӯянд. ҳисоби ки ман қадам паст манам хонаи духтарои қад баланд ба намерафтам. хонаи духтарое ки қаду басташ худам боем. баъд мерафтам ҳамунҷа баъзе одам мана как домодшаванда нею ё укои домод ё ягон чи ягам хевай мекард. воқео аҷиб мешуд. баъзе вақт мошин ҳай кардосиям арӯзшавандаи дидам ба рафтагӣ очаш ёнам мошин бо мешинану аҳамият наметиҳанд ман ба вақте ки мегӯям ки домод ҳамин кас ман ба нигоҳ мекунану тарсида ин бачача мошин ҳай кардосми дорито ман мефуром мегӯям. ё ки кӯчаҳо мегардам оиди қадам чихе воқеаҳои аҷиб мешавад кӯчава ҳамин чиза нависитаму стендапа предлагат кардам пешниҳод кардам. қабул кардан хато накунам 4 нашрашба баромадам стендапба. баъд дидам ки соҳаи интернет бо системаи вайнерӣ нағз барафтост. ин чиз бо шавқ пайдо кардам. фарух сангинов устоди ман ҳамон одама видеошуно мебинам. баъд ҳамон одам кади ҳамкорӣ сар мекунам как шогирд. баъд ҳамин ҳисоб вайнерӣ бисёртар маъқул мешавад. аз жанри стендап дур мешавам. ҳамин кади блогерӣ кади тӯли 2 сол боз кор кардосиям. Бо сигнал додидми? Не хай кун дафаш чо кунам адад шудаги сали дастам адад карда мондагӣ. Ман ба фарқаш не адад кардагӣ неми як бор дигар бинамга чашмотонро кофта мегирам. шуд тамом дике сигнал наметиҳам. саат теман буда назанам. худатон дар воқеъ қайд карда гузаштед ҳамин ҳангоме ки ба хостгорӣ мерафтем як воқеаҳои аҷоиб мешуд як ҳолатҳои аҷоиб мешуд. ҳамон вақтҳо масалан аз сабаби зиёд рӯи кор омадани ҳамин воқеаҳои аҷоиб вобаста ба қаду басти шумо ҳамин ҳолатҳо дилгир намекардме шумо як зиқ мешудедме агар вақти хостгорӣ ва нею вақте ки мактаба тамом мекунем ҳамсолои ман ё ягон ошноҳои ман зан мегирифтану аку мақсад зангирива не қавати ҳамин бачаҳое ки қадаш баланд мегардид баъзи момент баъзе вақт мешуд ки ҳамхе зиқ мешудам ки қадама пастиш бад худам ва хулоса мондам ки худо шукр дасту пом ақлам расо ҳама ҷоям кор мекунад ягон беморӣ сахт неман якта кам будим қадам паст қади пастам якта ҳамин чиз ба мушкилот пайдо кардам он дига ҳама коре ки ҳамсолом яъне якта ба оиладор шавиятон мушкилӣ эҷод кард сахт мушкилиам нею кун мақсад ҳозира вақт ба духтарои қадпаст бисёр шудагӣ математически гӯем қади ман 1.5 бисёри кас фикр мекунанд ки ман мисол ранги ягон вай майдатар мумкин метовам гуфтаю аз ҳисобе ки ё ёш метовам ҳамон баме
но 1.5 ба духтаро хато накунам 30-40% духтаро бисёриш ҳамақи қадаш паст худам баланд неё ақаллан фарқ кунад 5 сантиметр фарқ кунад ҳамун духтарои вайба мерафтим ки баъзешон норозӣ мешуданд худатон медароед суҳбат мекунед дида духтарка ди гап зада медаромадам ягон мисол суҳбат мекардим ман медонам ки ман ҳамун духтаре дилаша ёфта тонистагӣ но вақте ки мебуромадам ҷоҳое ки ман рафтагӣ хосткорӣ бе ман медонам ки духтар розӣ но ягон касе ҳамун духтар ё умуман аз пайвандонаш чихе мегӯям ки омадаем ба метимӣ вале духтарат ёш тоқат кун айнақ сараш мебиёд баъд ё духтаре баҳона мекунам ки духтар қадаш паст гуфта норозӣ гуфтоси ҳам гуфта ки ман пеш аз гавзда буромадам духтар розӣ киша додагӣ ҳамхе мушкилиҳо шудагӣ буд умуман ин чиз маро афтода не чунки мегӯяд бахтат мисол гуҷонда бошад агар то ҳамона як чиз сабаб мешавад алишерҷон ба чанд дар ба хосткорӣ рафтед мӯл тахминан 28 ба 28 духтарак яъне оилавӣ шумо хосткор шудаед падар модар зиқ мешуданд баъзи вақт зиқ мешуданд баъзи вақт хай насибаш набудааст ягон чиз сабаб мешавад ман тоҷикои мо чихе знаеш пешониш дига ҷонда ҳамихе мешуд хай мана насибам будааст баъд вақти худама ёфтам оиладор шудам ози тӯли қариб 8 сол боз 8 сол инҷонӣ шумо оиладор дута фарзандам ҳаст як духтарча як писарча агар боз ба қафо камтар баргардем масалан набуданд ягон духтаракое ки шумо ҳамдигарро масалан дӯст доред яъне ки бо муҳаббат ё нағзида оиладор шуданд мегӯянд ку дар ҳамин хуҷанди мо ба 28 дар рафтан неву духтарак буд қадаш баланд шумо ҳарду ҳамдигарро дӯст медоштед ҳамин тавр гӯйман мешавад хоб духтарак буд қадаш баланд акун сабаб шуданаш дар кор наю ман медонистам ки 100% хонангиҳои вай духтарак розӣ намешавад шумо хосткор нафирсонда ҳам медонистед ва нафирсондед ҳам барое ки ман як бор барои вай акош кади ҳам суҳбат шудам акош розигӣ надодагӣ буд агар ҳозир аниқ карда гӯем алишерҷон қадди шумо 1 метру чанд сантиметр 49 аниқаш аниқаш 1 метру 49 сантиметр вазни шумо 54 аз хонавода аз авлод фақат худатон ҳамин гуна ҳастед не мо се фарзанд мо се фарзанд се писар ман баъди мананги уком мо ҳамин хел 2 нафар сеюм уком наоборот қадаш баланд 1.84 1.85 алишерҷон барои ҳамин баланд гардидани қадатон мана имрӯз чанд сола шумо мана пас аз як моҳ 28 зодрӯз ило 100 сола шавед ҳамин барои баланд гардидани қадатон чӣ корҳо кардед масалан ягон ба назди духтуро рафтед дор умуман барои ёфтани илоҷи ҳамин кор хато накунам ё ки сахт воима нашавад падарам умуман чӣ дорую чӣ дармоное ки дар рӯи замин дар дунё буд ман уже худама мешиносам ки падарам ҳамин дорувориҳоя гирифтанд манба тошканба рафтем дига ҷо рафтем доруҳо таъин мекарданд аз россия меомад аз ӯзбекистон аз германия аз хитой умуман чӣ дору чӣ табобатҳое ки ҳай падарам барои ман кардагӣ оили мо ба қад паст одам несту аз ҳисоби ки никоҳи хештаборӣ падару модари шумо бо ҳамдигар хеш ҳастанд хола бача духтари холашонам
яъне духтурон ҳам сабаби паст будани қадди шумову додаратонро никоҳи хештаборӣ гуфтанд. ду намуд гуфтан, ё аз ҳамин сабаб ё аз ҳисоби гармон роста мегӯянд, гармон қад баланд назар ба ҳамсолои ман сустар авҷ гирифтааст. ҳамун ҳама доруҳое ки мо мегирифтем фақат гормоналӣ буд, муна тез кардан ҳамсолом 1 сол ба 4-5 сантиметр то 10 сантиметр бошанд, ман 1 сол ба 1-1.5 сантиметр фарқ мекардам халос. охирон доруворие ки барои ҳамин баланд шудани қадатон қабул кардед ё истеъмол кардед чанд вақт пеш ё чанд сол пеш ё имрӯз ҳам шумо истеъмол мекунед ё истифода мебаред? Не, охирон бораш 17 сола будам ё 18 сола, 17 сола будам. баъд духтурам таъин карданд ки мумкин як хеле ки ин бачаҳо Россияга кор меран, хориҷа меран умуман, обу ҳавошон дига мешавад, баъзеашон фарбе, баъзеашон мефорад ки обу ҳавои нав. як бор ҳамин чиза шумонам якбор када бентон чи мумкин таъсир мекунад ме. ва вақти ман синфи 10 тамом мекунам, таътили тобистонӣ ва Россиява Казанба, шаҳри Казанашба рӯи қати як тағом мерам. баъд ҳамунҷа тӯли 70 рӯз гаштам. тӯли 70 рӯз баъд рӯи ҳисоб-китоби худам 2.5 сантиметр қад баланд шуд. 6 қариб 7 кило вес гирифтам. охирон ман худам розӣ будам ки дигар ман барои қадам ягон чиз накунам. чунки ҳамин қаду баҳс кардӣ, ман баъзе корҳое метавонистам ки ҳамсолои ман қаду баъси баландаш кардӣ наметавонист. ман ба бо зедар кор. қабули дорувориҳо як тараф бо варзиш ҳам мисол машғул мешудед ки махсусан ки қадам дароз шавад? Якумин ҳозир оиди қад маслиҳат медода ки ту мӯлтар турник кашӣ агар қадат баланд мешавад. ин якум коре ки мекунед на барои қадатон. оли дору нагирифта турника мекашидем. савзия мӯлхӯр, бехия мӯлхӯр қадат баланд мешавад. савзиям худики аз ҳама зиёдаш чанд та турник мекашидед? ман 18 та. аз ҳама зиёдаш? ваям намудаш аст ку бесталчок ё бевай ҳам бесталчокаш 18 та мекашидем. ҳозир чанд сол шуд ки бо ҳамин варзиш шумо хайру хуш кардед? Не, бо варзиш хайру хуш кардагим. имрӯз ҳам машғул мешумо? Не, ҳозир нею. пеш аз блогер шудан? Не, пеш аз ҳамин даромади зимистон залба мерафтем ба манзили машқи ва худо хоҳад мана сезони футболка мешавад шикамо кардаги айзаравна машқ карда истодан дар кор. ҳозир ҳамсаратон баробари худатон? он нафарам мисли шумо масалан дору истеъмол кардаву ҳаракат не? духтар ба номаълум қадиб аст. писар ба сахт маълум нашудааст. алишерҷон, дар фарзандони шумо ин муаммо нест? духтарчам камтар ба ҳамсолош пасттар. ман фикр намекунам ки сабаб дар ҳамин касали ваи ман бо ин гармон ростанда неё, аз ҳисобе ки манам майдатар, модарашам майдатар. духтар бача асосан модараш бимерад ку. лекин писарчам чени ҳамсолош наоборот бузбалатар дастдошт ваи полвонча. дар бораи ҳаёти шахсии шумо бисёр пурсон шудем. чун ин аввалин иштироки шумо дар барнома аст. ман фикр мекунам ки ононе ки шуморо мешиносанд мехоҳанд ба ҳамин саволҳо ҷавоб гирифта бошанду дониста бошанд. фикр мекунам ки шумо нороҳат накардед. ман алишерҷон не ҳамаш нааст. чунки ҳам ту омадам ҳами қадам сар карда пурсидааст. Не, ин саволое ки ин саволҳои муқаррарӣ шудааст барои шумо. ман ин саволро ҷавоб додам ба ман абараш биромадагӣ айсоби чи? айсобе ки ин савол сахт гуфти рӯзҳо глобальный савол.
چند زنه تایمی بچه تایمی قدر چند یا چی یا خیلی همین خیلی سوال ده یا شما مثلا تو چند ساله дар инстаграми шумо ҳам бисёр ҳамин саволҳо меомадагисан прямой эфир мекунیم ягон чӣ мекунیم ё мекунیم ҳама саволи бисёр медодаги шумо чанд сола ё қадртон чанд ҳамин ҳозир ҳамин мушкили шумо аз як ҷиҳат мо осон кардостем алишерҷон ҳар бор ҳамин даромада ҷавоб дода намешиниду ҳозир мана чӣ қадар инсонҳое ки барномаи моро тамошо мекунанд ман фикр мекунам ҳоҷат ба шумо навишта шиданде ки қадатон чанд вазнатон чанд алишерҷон анактун ба эҷодиёт гузарем аввалан аз инстаграми шумо пурсош султонов вайнс ҳамин хел ҳозир аз ҳама просмотри зиёди шумо дар инстаграм гӯем чанд миллион 1,4 миллион навор танҳо дар инстаграми шумо ё ба таври коллаборатсия не як навор худи инстаграми худам ба бе коллаборатсия бе таргет бетаргет ҳозир мо бо забони инстаграм ҳарф зада истодем ҳастанда инсоное ки ин таргеташ чӣ коллаборатсияш чӣ таргет яъне ки бо маблағ ту реклама сар медиҳӣ коллаборатсияш ҳамоне ки як навор дар саҳифаи чанд кас да чанд нафар пайваст мешавад ва дар натиҷа ҳамин просмотра ҷамъ карда нишон медиҳад 76,000 зиёда аз 76,000 обуначӣ доред ҳамин хел аз чанд фоизаш ҳамин фейк ёе ки бот мегӯянд ку ҳаст ҳамин хел не умуман монанда фейкам нест ҳаст ҳамин хел гурӯҳҳое ки маблағи муайян ба ман ту ҳамақадр подписчик зада метиҳам мегӯяд ин хелак чиза ман ягон бор сайтам истифода бурдагим не ҳисоби чӣ ҳисоби умуман ҳамин қати ман кор мекардиги одамо ҳамин чиза истифода намебаранд ҳисоби ки вай чиз сабаб мешавад актив мурда нашбе просмотр нагирифта нашбе агар шумо аҳамият додагӣ бошид 76,000 подписчикам ҳаст просмотри видеоҳом асосан 150,000 изофа агар ман ҳозир ҳамин 76,000 камтараш ақаллан фейк мебуд вақте ки як видеое мепартоид лайк мемонад комментария менависад ё ягон кас ба мепартод худи системи инстаграм ҳамун чиза рекомендатсияҳо мебарорад чанд кас агар ҳамун комментария бисёр мешавад худи обсуждение бо ин инстаграм ҳам ки значит ҳамин тема интересный будааст бале алгоритми инстаграм ҳамин гуна аст ҳамба мебарорад сабаб намешуд ки видеоҳои ман ҳамин просмотри меолгирад агар фейк мебуд хуб чанд маротиба ба ҳамин гивҳо сарпараст шудаед барои ҷамъ намудани обуначиён як маротиба вақте ки нав кора сар карда будам як маротиба кардам подписчикон омадан баъде ки гиф ҷамъбаст шуд бо отписатсия карданд ман баъд худам ҳам хеле хулоса баровардам ки одаме ки туя дидан намехоҳад маҷбуран видеото парс додана зарур не бигзор кам подписчик бошадам ман кор кардан мегирам касе ки ким ба ки видеоҳои ман маъқул мешавад худашон даромада подписатсия мекунанд ҳамин дар профилатон рақам нест барои ба шумо занг задану ё шуморо пайдо кардан буд аввал барои чӣ имрӯз нест бисёр бачаҳои 18 поён мегирифтанд барои масхара ё ягон чӣ мисол умуман телефон карда безор мекарданд боз ҳамон саволҳое ки масалан қадатон чанду вазнатон чанд бо ҳамин хел саволҳо якта история кунед ё ман ба подписатсия кунед ё ин кунед ё вай кунед ама хеле буд ман рақам мондагӣ будам баъд гирифтаму вай кардам ҳамин як сториси шумо дар давоми 24 соат чанд қадар аз назар гузаронед яъне просмотр мешавад бисёраш 13,5 13,5 аз ҳама зиёдаш аз ҳама камаш 6 ё 7,000 баъзе рӯзҳое мешаванд ки айби вай нед айби мо неда мумкин ягон инстаграма хато кишо ягон чӣ як сториси шумо чанд буд як сториси ман хуб одамое ки ҳамкорӣ мекардагӣ ман муроҷиат кунам ҳозир намегӯед не як постатон чи як инашам ҳам хел чӣ худам банависанд
ё ҳозир баъди суҳбат берем меброем, ман мегӯям сони шуморо. агар ҳозир ман гӯям ки биёд якта мана реклама кунед, гӯям чанд пул супурданам дар кор? ҳозир суҳбати тамом кунем, гуфтам ку берем меброем, мегӯям ман шуморо. мақсад маблағам мерасадме ё? ҳама гуфти гапо ки ҳама чиза пул кади харида намешавад ку. Яъне ки бепул моям реклама мекунед де? Беҳтарин. ҳамин чанд фоизи вайнҳои шумоён плагиат, яъне рӯйбардор, чанд фоизаш? Дар ҳама ҳолат ҳар хел. Хоб. умуман ҳозир байни ягон кас айбдор не, байни ҳама намуди ҳамин соҳаи медиа ва кор мекардаги одамо ба одам аз як одам дида кора ёд мегирад. мисол ҳофизо ҳай тоҷикӣ мегиранд, ӯзбекӣ мекунанд, ё ӯзбекӣ мегиранд, тоҷикӣ мекунанд, ё ягон дига. Баъз вақт мешавад тренд мешавад. ҳамун тренда мегирим ё ягон хикада. ё баъзе вақт мешавад ҳамун ролико ҳамхел сфераи ҳозир бурафтосагӣ инстаграм ба топ мешавад ҳамун чиз ва ҳамун тара. Бисёри вақт мебинанд, менависанд ки фалон ҷош фалон саҳна гирифта шудагӣ, фалон ҷош фалон саҳна гирифта шудагӣ. Баъзе плагиат ҳаст ки худи ҳамун автори ҳамон одам хушрӯйтар карда нишон дода мешавад. Мақсад вай одамо ҳамун гуфти гапо шӯхӣ ки мехостанд вай ба тамошобин ба нишон диҳанд, натонистаги нишон доданд. ҳамун баъзе мешавад мо ҳамунҷоша мегирим ягон ҳеҷ набудаги шанда 50%-иша дигаргун кунда. Агар плагиат бошад, мумкин 30%-аш плагиат мешавад. На ҳама ҳолат балки. Образи Раҳматҷон пурра рӯйбардора? Раҳматҷон. Чӣ хел? Чанд вақт пеш ман ҳамин наворро аз блогерои ӯзбек дида будам. Хуб. Баъди гузашти чанд вақти дигар дар шумо дидам. Раҳматҷон. Ҷеғзи дидми? Не. Ман номам Раҳматҷонда, ҷеғзи дидми гуфтам. Вақте ки ман ҳамун Ӯзбекистонба мерам, Хоб. якчанда блогерош ки вомехӯрам, сони ҳамин чиз ҳамин муаммо кушода мешавад. Ман мегӯям. Ки аввал сони ман гуфтам, ман аввал одама дидагӣ набудам ва видеоам аввал партофтан. Ва видеои партофтан сони гуфтанд ки ту ҳамин плагиат кардагӣ. Сони ҳамин муаммо мешавад. Баъд якташ мегӯяд ки ман ҳам туба, ҳам тува. Мақсад ҳам тоҷик забон, ҳам ӯзбек забон ҳар дуба подписана будам, лекин аввал дидагӣ набудам. Аввал ман аниту дида, хандида вай кардагӣ будам. Ин чиза мақсад баъзе ваё ҳайку анекдодо баъзе ваё мегирим, мо ҳамун чиза саҳна карда нишон метавонем. Раҳматҷон гуфт ки ҳамхел шуда, мақсад ки якташ гуфтааст ки Раҳматҷон ҷеғз дидми, ҳамхел сони эхи карда нишон додем. Мақсад вай навора се намудаш аст. ҳамун Раҳматҷони се намудаш аст. Ман якташ ани ман, якташ ани ҳамун ӯзбеко ва медонам ваё аз ман гирифтагӣ мекун. ман ани ваи худам ҳамхел кунонда нишон додагӣ. Хулас шумо рӯйбардор кардагитон не? Ман баъдан сони ваи дидам ва видео. ҳозир бо ҳамон блогер муносибат доред? Мақсад ҳамдигарро мешиносед, гуфтугӯ доред? Не. Он ҷоҳое ки ман баромад кардагӣ берун аз странички худам, сайти худам, мухлисои ман русӣ бошадам, обязательно рафта ҳамун сайта дастгирӣ кардагӣ. Бо ин гапатон шумо гуфтане ки YouTube канали моям дастгирӣ мекунанд. Подписатсия мекунанд. Мақсад ин вай нею, умуман баъзе таронаҳо ва баъзе ваё ва клип консертҳо баромадагӣ ман умуман мухлисои худам ҳай ки рафта новобаста ҳамон одам ба подписан набошанам, рафта фикри худашона, ақидаи худашона навишта дастгирӣ кардагӣ, подписатсия кардагӣ. Мақсад ба одамое ки бехабар. Ҳамон. Мана навша муроҷиат кунед. Хайр, мана сайти ҳаминоваям мухлисои ман агар бошанд, агар YouTube канали инова даромада подписатсия карда монтон. Худо хоҳад бо баъд аз ман
шумаҳо интересне ки ман даъват мекард дига бошам. Хай гуфти гапо саволашон ягонташ вазнин набуд, ягонташ меъёр зиёд набуд ҳамаш. Ман медонистам ки интервью одам чихе будагӣ худаше гуфта доднаш дар кор новбаста шарм ё одамо зем мегӯяд. Ҳамин гуфтани ман ин чизи нағз беҳтарин одам як сабук мешавад ё одаме ки мисол шумаҳо пай мебаритон гуфти гапо подписчик ё ягон чизи вай одаме ки вай баъзе маълумотҳое ки худатон намедонитон на интервюи ино саволҳои худатонро ҷавоб мегиритон. охирон савол дигар шуморо нораҳат намекунем дар бораи ҳамин як суруди аҷоиб баровардед ку суруди ҳаҷвӣ қабул кунем. Мана раҳматҷон чӣ буд? Мана номам раҳматҷон. Мана номам раҳматҷон. Мана медонам дар ҳама ҷо. Бед ҳаминро як хонед ягон бо ба фикрам нахондаед дар ягон ҷо. Ягон ҷо акон майба студии махсус ба запис кардем дига ягон ҷо хондагӣ. Кани як бор дар барномаи мо эксклюзив шавад кани маравад. Мана номам раҳматҷон, мана медонам дар ҳама ҷо. Баҳри шумоён заҳмат, лайкатон ман ба раҳмат. Мана номам раҳматҷон, мана медонам дар ҳама ҷо. Баҳри шумоён заҳмат, лайкатон ман ба раҳмат. Мана номам раҳматҷон, мана медонам дар ҳама ҷо. Баҳри шумоён заҳмат, лайкатон ман ба раҳмат. Нағз немин чи одамое ки намедонанд ҳамуна дар омада як бор дига бинанд ага. Инстаграматон. Ҳарчи бо просмотрам зиёд мешуд кун. Сали як бор ним бор пухтагиам кадан дар буд. Лекин дар кӯча бисёр раҳматҷон мегӯянд баъди ҳамон ролик. Баъди ҳамон ролик ин худи вайбон шуд. Ман ҳам хеле образна ҳамин чиза вай кунондаму. Раҳматҷони фиребгар ё раҳматҷони ҳам хеле када чанд намуд ҳамин чиза истифода будам ман. Баъзе ҳатто саҳна буд ки ако якта нарушение мекунад, якта кор мекунад, меғалтонад магазинбе. Ман ба пул метиҳаду мегӯяд ки ако ҳамина раис ба нагӯед. Раис мебиёд ман меистам тоқатка натоништа ако ман раҳматҷон де ман нагӯям мекафам мегӯям пулашона дувайное ки метиҳам гуфта метиҳам. Мақсад ҳамин умуман баъзе кас образна чихе ҳастиам инстаграм ба ҳаёт ба ҳамин хеле фикр мекунам. Но лекин ман ҳаёт ба умуман дига кас. Ҳисобе ки ман баъзе мисол роликҳо роли сахт ёш ё мисол ягон бачаи ёшбоин бозӣ мекунам, баъзе кас ҳамин чизе вай мекунанд. Худи ман ба рафтору қабулкунишон 28 сола боина ё ҳамун образи саҳнангӣ бо ин вай мекунанд. Хай ман ҳамун бо муносиб сразу ҳамун хел муомила мекунам. Но умуман аслан ман ҳаёт мисол дига кас. ба шумо албатта хушбахтӣ, тансиятӣ, хонободӣ ва қабл аз ҳама дарозумриро хон ҳастем. бинандагони азизу арҷуманд, дар меҳмони мо имрӯз Алишерҷон Султонов буданд, яке аз блогерони шинохтаи Соҳибзамин. Худо кунад ки фақат вилояти Суғдиёӣ, балки ҷумҳурӣ ва берун аз он бошад. Худо хоҳад. саломат бошед. Тансият бошед, хонобод бошед ва ҳатман поёни навор нависед ки дафъаи дигар киро даъват кунем. саломат бошед.